Навбаҳор омад, гулистон аз пайи нашъу намост, ғунча хусбони чаманро ғунчаи гул муттакост. Содарӯёнро барад аз ҷо ҳавои сабзааш, сабз хаттонро насими сунбулаш кокул рабост. Нозбӯро аз бунафша нози болин зери сар, шохи гулро бистари барги ҳино дар зери пост. Дуруд мегӯем ба шумо, тамошобинони арҷманд. Бо умеди хушҳоливу саодати рӯзгор боз ба Наврӯз расидем. Бо расидани нури хуршед ба тоҷи зарини Наврӯз ҷаҳон нуронӣ шуд. Наврӯзе ки бо шукӯҳи синаафрӯзаш аз баҳори нозанин навид меорад, Наврӯзе ки сабақи шукуфтану ворастан дорад. Наврӯзи тоҷикон имрӯз дар сатҳи байналмилал таҷлил мешавад ва ин ифтихори ҳар яки мост. Барномаи фарҳангӣ, тафриҳӣ ва тарғиботӣ «Саёҳати наврӯзӣ» аст манзуратон, дар таҳияи гурӯҳи эҷодӣ телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Ҳайати эҷодию техникии мо давоми чанд рӯз дар минтақаҳои гуногуни Тоҷикистони гулбасару гулбадомон саёҳат доранд, саёҳати наврӯзӣ, ва маводе ҷамъоварӣ намуданд, ки табиати зебову дилангези ватан, расму оини аҷдодӣ ва ҳунарҳои мардумиро таҷассум намуда, маҳз Наврӯзро шукӯҳ мебахшанд. Ин ҷо суҳбатҳо меороем, шеъру тарона ва чангу чағона ҳам ҳаст. Умедворем, болида хотир мешавед ва мо низ сарфароз хоҳем гашт. Хурсандибахш аст, ки бо пешниҳоди ҷониби Тоҷикистон Созмони Милали Муттаҳид 21 март, яъне рӯзе ки дар сартосари ҷаҳон Наврӯз ҷашн гирифта мешавад, Рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон намуд ва шурӯъ аз ҳамин сол мин баъд ин сана ҳамчун Рӯзи ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳо таҷлил мегардад. Дар робита ба ин ҳамкасбони мо гузорише омода намуданд, ки бо ҳам тамошо мекунем ва сипас иртиботамонро идома хоҳем дод. Боиси ифтихор ва фараҳмандист, ки дар арафаи соли нави милодӣ муждаи наве барои миллати сарбаланди тоҷик расид. Вобаста ба пешниҳодҳои навбатии роҳбарияти сиёсии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба эълон намудани соли байналмилалии пиряхҳо ва ҳифзи пиряхҳо, Маҷмааи Умумии Созмони Милали Муттаҳид дар иҷлосияи 77-уми Созмони Милали Муттаҳид рӯзи 14 декабри соли 2022 баргузор гардид, қатъномаро оид ба соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо қабул намуда, дар ин замина ширкаткунандагони иҷлосия рӯзи 21 март рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон намуда, таъсис додани фонди бонуфузи байналмилалии саҳмгузории ҳифзи пиряхҳо ва соли 2025 гузаронидани конфронси байналмилалӣ оид ба ҳифзи пиряхҳоро дар шаҳри Душанбе дастгирӣ намуд. Қобили қайд аст, ки бузургтарин анбӯҳи майдонҳои яхбандии Осиёи Марказӣ дар ҳудуди Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгир буда, зиёда аз 80 фоизи пиряхҳои минтақа маҳз дар кишвари мо қарор доранд. Агар майдони яхбандии минтақаи Осиёи Марказӣ ба 17 ҳазор километри мураббаъ баробар бошад, 60 фоизи масоҳати яхбандиҳои минтақа маҳз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгир гаштаанд. Захираи умумии яхи ин майдонҳои яхбандӣ дар кишвар 845 метри мукаабро ташкил медиҳанд. Ташаббуси навбатии роҳбарияти сиёсии Ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад барои таъмини суботи экологӣ, ҳалли мушкилоти захираҳои яхию обии кишвар, ҷиҳати омода намудани мутахассисони баландихтисос, таъмини иштироки занон ва духтарон дар идоракунӣ ва ҳифзи захираҳои обию пиряхӣ ва баланд бардоштани сатҳи некӯаҳволии сайёра омили таконбахш мегардад. Ҳама ҷо Наврӯз аст, Наврӯзи оламафрӯз. Булбулон нағмасароӣ ва гулҳо шукуфтан доранд. Дар ин айём илҳоми шоирон авҷ мегиранду сарояндагону муғанниён пайи эҷоди суруду таронаҳои дилангез мешаванд. Сабзина, сабзина, эй ёраки дерина, сабзина, сабзина, эй ёраки дерина, қурбони ту месозам, ин ҷонаки ширина, қурбони ту месозам, ин ҷонаки ширина. Эй сабзина, садоям кун, оҳанги вафоям кун, сабзина, садоям кун, оҳанги вафоям кун, аз дарду ғами ҳиҷрон. ёраки дерина, сабзина е сабзина, эй ёраки дерина. Қурбони ту месозам, ин ҷонаки ширина, қурбони ту месозам, ин ҷонаки ширина. Бозоки асират ман, он куштаи тират ман, бозоки асират ман, он куштаи тират ман. Дар умру ҷавон аммо дар ишқ чу пират ман, дар умру ҷавон аммо дар ишқ чу пират ман. Сабзина е сабзина, эй ёраки дерина, сабзина е сабзина, эй ёраки дерина. Қурбони ту месозам, ин ҷонаки ширина, қурбони ту месозам, ин ҷонаки ширина, қурбони ту месозам, ин ҷонаки ширина. Душанбе, пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва хонаи умеди тоҷикони ҷаҳон, дар солҳои охир ҳамчун маркази тамаддун ва фарҳангу маданияти миллати кӯҳантабору соҳибмаърифати тоҷик дар арсаи олам муаррифӣ гардидааст. Ин шаҳри орзуҳо ба макони баргузории чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ табдил ёфта, ҳамчунин таваҷҷӯҳи оламиёнро чун шаҳри ободу осуда ва рушдкардаву амн ҷалб намудааст. Дар Наврӯз гулу дарахтони сарсабзу пурҷилои ин шаҳри рӯ ба тараққӣ боз ҳам шукуфон мегардаду ҳар меҳмон ва бахусус дили сайёҳонро тасхир месозад. Вобаста ба имкониятҳои сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе ва таҷлили Наврӯз дар ин шаҳри рӯбарушд ҳамкорони мо гузориш омода намуданд, ки ин лаҳза манзуратон мегардонем. Марҳамат, мутаваҷҷеҳ бошед. Ин субҳ ҷилои рангини хуршед ба гунаи тозаву нав қалби Тоҷикистон, Душанбеи азизро самимитару гармтар нурполоӣ менамояд. Ин субҳи нав оғози рӯзи наву соли нави аҷдодист. Аз чор сӯи шаҳр корвони муждарасони хушхабар бо савту созу тору даф ба истиқболи ҷашни ҷамшедӣ, Наврӯзи оламафрӯз баромаданд, то пайки хушиқболи ҷашни бостониро ба сокинони пойтахт расонанд. Биё, Наврӯз, ҳар рӯзи баҳорон. Салом, эй пайки нав бар интизорон. Салом бар ғунчаҳои сабз пайдо. Салом, эй ишқи нав дар зери борон. Дуруди саршор аз накҳати атрогини баҳори нозанин нисоратон бод, бинандагони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Дар остонаи ҷашни зебои аҷдодӣ, Наврӯзи оламафрӯз, Ба сайёҳати Душанбе шаҳри ҷонон, нигини пурҷилои Тоҷикистони азиз баромадем, ки аз он ҳама зебогиву ободии ин шаҳри орзуҳо бубинему пешкаши шумо намоем. Бо мо бошед. Душанбе худ шаҳри Наврӯз аст, зеро накҳати гулҳои наврӯзиро аз Наврӯзи кӯҳан то Наврӯзи нав нигаҳ медорад. Дар айёми Наврӯз кӯчаву гулгашт ва боғу роғи шаҳри Душанбе қабои идона гирифтанду ин шаҳри ҳамешасабзро, ки нигини пурҷилои қалби Осиё ном гирифтааст, боз ҷолибтару диданибобтар намудааст. Дар ҳама гулгашту хиёбонҳои Душанбеи азиз нишоне аз Наврӯзи оламафрӯзро метавон дид, аммо рамзи асосии ҷашни Наврӯз, суманак, имсол дар маҷмаи Истиқлол қомат афрохтааст, ки якҷоя меравем ба тамошои он. Дар айёми ҷашни Наврӯз тапиши набзи пойтахт ба гунаи нав ҳаракат мекунад, зеро дӯстдорони ин шаҳри нозанин аз ҳар гӯшаи Тоҷикистон ва хориҷ аз он ба сайёҳати наврӯзии Душанбе шаҳр омаданд. Холаҷон, шумо аз куҷо омадеду шаҳри Душанберо дар остонаи ҷашни Наврӯз чӣ гуна дарёфтед? Ассалому алайкум аввал ба ҳамаи шумо, ҷавонони ояндаи азизи ин ватани маҳбубамон. Ман ба сайри ҳамин шаҳри Душанбе, ба зебогии Душанбе дар фасли баҳор ба тамошо омадам. Вақте ки ман ба ин шаҳри зебоманзари гулгул шукуфон, ба ин зебогӣ, ба ин растаҳои гулпӯш, ки фақат чаканҳои моро дар тани мисол духтарҳои зебо не, балки дар саҳни чамани Душанбе мебинем, бисёр ба ҳаяҷон омадам. Ман мебинам, ки фарқи баҳори деҳот аз фарқи шаҳр чӣ гуна фарқ карданашро ҳис кардам. Дар деҳот фақат деҳқонӣ, фақат суманак ҷӯшондану мисол сабза мондану кишту кори баҳорӣ сар мешавад, вале ман дар шаҳр меоям, ҳама ҷо гулкишон, ҳама боғҳо рангу баранг шукуфта, аллакай фарқият дорад. Аз ҳамин ҷиҳат ман ҳам як ба як ҳаяҷон, ба як ҳиссиёт ман чор мисра шеърамро эҷод мекунам. Ман худам кам-кам эҷодкорам. Эҷодкор ҳастед? Эҷодкор ҳастам. Ман дар ноҳияи Муъминобод ҳамчун дар маҳфили қалами субҳи меҳнати район ҳамчун иштирок мекунам ва шеърҳоям дар газетҳо аллакай баромадагӣ. Ман ҳаминро ба ҳамин баҳори нозанин гуфтанем, ки ҳай баҳори нозанин, бар ин диёр хуш омадӣ, бо кулоҳи рангранг бар сайри боғ хуш омадӣ, дар ҳавои савтусози хушнавои мутрибон бар дили пиру ҷавони ин диёр хуш омадӣ. Холаҷон, чӣ унсурҳо, чӣ дигаргуниҳо дар ҷашни Наврӯзи ноҳияи Муъминобод ҳаст, ки дар шаҳри Душанбе нест, ё ки дар шаҳри Душанбе ҳаст, ки дар ноҳияи Муъминобод нест? Дар ноҳияи Муъминобод аллакай барачаҳои мо аллакай дар саҳро баромадагӣ. Бегоҳ мешавам, набирам Баъд гирифта молҳоро мебаранд, мечаронанд, як ҳавои тозаи хушрӯ, пайки наврӯзӣ аллакай пайдо шудагӣ дар деҳот. Аммо дар шаҳри мо аз ҳама зеботарин шаҳри мо аст, ки пойтахти мо аст, ки тамоми миллатҳои дунё ин ҷашни моро дар ин ҷо омада ҷашни моро пешгирӣ мекунанд бо урфу одатҳои қадиминае, ки мо пайдо кардем дар саҳнаҳо, моро мешиносанд. Ин як фахр аст ба мо миллат. Холаҷон, ҳозир қайд мекардед, ки солҳои пешин Наврӯз чӣ гуна таҷлил мешуду ҳоло чӣ гуна таҷлил мешавад? Солҳои пештар ба дафу доираву бисёр дар деҳаҳо, дар байни деҳот, мисол, маҳалла ба маҳалла ҷашн дегҳоро мемонданд, деги ош мемонданд, деги ширбиринҷ, суманак. Пеш аз ҳама мо худамон занҳо ҷамъ мекардем, аз ҳар хона як каф гандум, як каф, мисол, нахуд, лӯбиё. Дегро аз шаб, аз ними шаб рафта дар як майдончаи хушрӯй дорем, сар мекунем. Онҷо ҳамаро мо нонҳо, нони чапотӣ мепазем, кулчаҳои рангранг мепазем. Хай, деҳот бо ранг намудаш дигар фазои худаша дорад. Ассалом, ман аз Бразилия. Номи ман Муриел Триндаде. Наврӯз муборак. I love Tajikistan, especially Dushanbe. It's so beautiful country with so person so friendly and beautiful. It's so interesting. These holidays, it's amazing. I love this park, the Independence Park. All time so beautiful. Have flowers, the people's player and singers, and it's amazing. I love this country. Thank Tajikistan. I'm living here for one year and I want to live here more time. Хандазан, ай Тоҷикистон, навбаҳорат омада, садҳазорон корвони гул нисорат омада, аз қадамҳои наврӯзат аҷам гул мекунад, тоҷикони рӯи олам бар канорат омада. Мо як гурӯҳ гулдухтарони Донишгоҳи давлатии тиббии Ҷумҳурии Тоҷикистон ин шом тасмим гирифтем, ки бо сайру гашти пойтахти азизамон Ҷумҳурии Тоҷикистон, Душанбе, сайру гашт намоем. Дар ҳақиқат, мо ин ҷо омадем, бисёр ҳам ороиши зебо дар ин ҷо, сумалак ороста шудааст, бисёр ҳам зебо. Дар ҳақиқат, мо дида истодаем, ки пойтахти азизи мо бениҳоят зебо аст ва боз ҳам зеботару зеботар шуда истодааст дар фасли баҳор, иди Наврӯзи аҷдодиямон. Наврӯз ҷашнест аз умқи таърих, ки мафҳумаш покизагист. Наврӯз идест меросӣ аз аҷдоди соҳибтафаккуру некрои мардуми ориёнажод, ки бо гузашти ҳазорсолаҳо бо ташаббуси ворисонаш ҷаҳонӣ гардидаву дар ватани пайдоишаш аз ҷониби меросбарон мақоми ҷашни милливу мардумиро гирифт. У Востока тонкий вкус. Восток празднует Навруз. В марте праздник наступает. Новый день обозначает новый день и Новый год. Хоть вовсю весна идет. Новый наступил рассвет после зимы суровой. Ман ба тамошои сайру гашти шаҳри Душанбе ба иди наврӯзӣ омадам. Бисёр зебо, фазои идона дорад, бисёр дилкашу зебо шудааст. 4 сол пеш омада будам. Бисёр иншоотҳои калон шудааст, зебо шудааст. Наврӯзатон муборак! Наврӯз ҷашни ишқу ҷашни зиндагист, тантанаест, ки аз муҳаббати беинтиҳои хуршед ба хокиён қисса менамояду дар оғози рӯзи наву соли нав ба эҷоди офаринишҳои тозаву нав оғоз менамояд. Ман мехоҳам дар васфи Наврӯз шеър гӯям. Наврӯзи диёр омад, пайғоми баҳор омад, дар мавсими кор омад. Наврӯз муборак бод! Наврӯз, Наврӯз, Наврӯз муборак бод! Наврӯзи хуҷастапаи 2023-ро ба ҳамаи тоҷик, тоҷикистонӣ, яъне ки табрики муборакбод гуфтанӣ ҳастем. Ва гуфтанӣ ҳастем, ки ба ҳар як хонадони тоҷик хушрӯзӣ, хушбахтӣ ва файзу баракатро хоҳон ҳастем. Наврӯз ҷашни худшиносиву ба ҳамоии мардум аст. Идест, ки муҳаббатҳо фузунтар мешаванд, ғамҳо кӯҳан мегарданду орзуҳои нав ҳамқадами сабзаҳои навдамида тавлид мегарданд. Олами созҳои мусиқии халқи тоҷик хеле рангин буда, ҳар як сози мусиқӣ хусусияти ба худ хосро дорад. Садои пурхурӯши най дар ҷашну сур ва маросимҳои хурсандӣ, аз ҷумла ҷашни Наврӯз, хосу омро ба рақсу шодӣ меорад. Меҳмони барномаи идонаи мо ҳастанд ҳунарманд Амон Ёров. Шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. Ташаккур, раҳмати калон. То ҷое медонем, шумо бо сохтани асбобҳои мусиқӣ машғул ҳастед. Хуб, мегуфтед, ки най чӣ гуна соз аст ва чӣ иртиботе бо баҳору Наврӯз дорад? Умуман, садои най дар фасли баҳор, бедоршавии сабзаву баҳори хуррам, садои най ниҳоят форам ва дилчасп аст. Агар худи кас дар болои кӯҳ бошаду касоне ки гӯш мекунанд садои найро, аз садои най бениҳоят ҳаловат мебаранд. Ман ҳамин ҷониб дар найро дар наврӯзиҳо истифода мебарам. Най умуман аз чӯбҳои зардолу, аз чӯби чормағз, аз чӯби тут тайёр карда мешавад. Ин яке аз беҳтарин чӯбҳо мебошад, ки садонокиашон ниҳоят фораму хуб аст. Аз чӯби зардолу, аз чӯби чормағз ё ки аз чӯби тут бошад. Умуман най сохти худро, сохти муайяни худро дорад, муайяни худро дорад. Ҳар як нотае ки дар ин ҷо нишон дода шудааст, мо бо сурохӣ, бо алоб сурох карда инро тайёр мекунам. Ҳаҷми муайяни худро дорад. Боз найҳои амудӣ ҳам мешаванд. Найҳои амудӣ бештар хоси навохтани чӯпонҳо истифода мебаранд, якканавозӣ, дар якканавозӣ истифода мебаранд найҳои амудиро. Баъд аз он найҳои ғарабӣ мегем, дар Ҳиндустону дар Покистону Афғонистон бештар истифода мебаранд. Дар мо ҳам тайёр мекунем найҳои ғарабиро. Бо чӣ дастовезе ба барномаи идонаи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ омадаед? Менавозем як садои навои баҳорӣ, метавонам ки навозам. Марҳамат. Ташаккури зиёд, устоди азиз, барои як навозиши бисёр ҳам форам. Мебинам, дар ин ҷо ҳамроҳи худ асбоби думраро низ овардаед. Метавонед баҳри тамошобини мо як навозише бо асбоби думра карда Албатта. бошед? Албатта, бисёр ташаккури зиёд. Ман на ин ки як най созаму най тарошам, ғайр аз тарошидану навохтани най, ман бисёр асбобҳоро моҳирона менавозаму умуман дутору рубобу Тамоми асбобҳои мусиқиро ки гӯям метарошем, соз мекунам, хато намекунам. Зинда бошед, устоди азиз. Диди, Абдураҳмон, чӣ қадар форам аст, чӣ қадар гӯшнавоз аст ва дилчасп аст. Беҳтарин. Омина, туро ку намедонам, бо навохтани ин ду асбоб, бо маҳорати баланди эшон худро дар фазои, дар ана ҳамун кӯҳистони, дар манзараҳои зебои Тоҷикистони биҳиштосоям эҳсос кардам ва албатта умедворам, ки бинандаи гиромии мо низ худро дар чунин фазо эҳсос карда бошад. Бори дигар хуш омадед ба барномаи телевизиони. Саломат бошед. Бинандагони азиз, ҳамроҳи мо бошед, сайри идонаи наврӯзии мо идома дорад. Суруди тоза бо садди Бухороӣ, хонам суруди тоза. Боз омаду боз омад Наврӯз бо дороӣ, вақт аст дила худ роед бо ишқ биёроӣ, вақт аст дила худ роед бо ишқ биёроӣ, вақт аст дила худ роед бо ишқ биёроӣ. Наврӯзи байналмилалиро дар минтақаҳои Тоҷикистон бо омода намудани таомҳои миллӣ ва ташкили ҳар гуна маҳфилҳои хурсандӣ таҷлил менамоянд. Тавре гуфтем, ҳамкорони мо дар ҳар гӯшаи мамлакати азизамон сайёҳати наврӯзӣ доранд ва мебинем, ки сокинони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Наврӯзро чӣ гуна истиқбол гирифта истоданд. Наврӯзи фархундапай, ки рӯзи нахустини моҳи мубораки фарвардин рост меояд, оғози соли нав аст ва он аз қарни ҳазорсолаҳо бо расму оин ва суннатҳои некбинонаи худ боз ба Бадахшони мо ташриф овардааст. Эй ғунчаи хандида, Наврӯз муборак бод, эй чашмаи ҷӯшида, Наврӯз муборак бод. Воқеан, Наврӯзи аҷам дар худ ҳазорҳо суннату расму оинро таҷассум менамояд ва яке аз чунин суннатҳои аҷдодӣ ин омода намудани таомҳои миллӣ, ки ҳанӯз аз давраи шоҳ Ҷамшед ба мо мерос мондааст ва бонувони ин диёр тавонистанд дар муддати ҳазорсолаҳо ин расму русумро маҳфуз нигоҳ доранд. Ва яке аз чунин таомҳо ин алво мебошад, ё ба забони бадахшонӣ онро хихс мегӯянд ва холаи Гулворӣ барои мо тарзи тайёр намудани ин таомро шарҳ медиҳад. Равғанро ба дег меандозем, баъд равған гарм шуд, орда меандозем, баъд илова мекунем ва лат мезанем. Ча омода шуд, боз ба табақа меандозем, баъд 2-3 соат онро лат мезанем. Алвои мо ки қариб шуд, аммо ширу шакарро меандозем. Чӣ гуна мефаҳманд, ки алвои мо қариб шуд? Мефаҳмам, ки сафед шуд. Вай ранг мегирад, ранги сафед. Ранги сафед мегирад. Баъд ширу шакарро меандозем, боз лат мезанем, 10-20 дақиқа онро лат мезанем. Алвои мо тамом шуд. Ҳамагӣ чанд соат сарф мегардад? 3 соат. 3 соат. 3-4 соат сарф мешавад. Ин алворо ба ғайр аз иду ҷашнҳо боз дар кадом маъракаҳо мардуми Бадахшон истифода? Тӯё ба арӯсҳо омода менамоянд, ки дар таркибаш қанду шакар мавҷуд аст, то ки зиндагии арӯсам аз шаҳду шакар бошад. Ташаккур зиёд, холаи Гулворӣ. Ва як чизро қайд менамоем, ки дар қатори дигар таомҳои миллӣ оши бурида, ки яке аз суннатҳо, яке аз таомҳои хело қадимаи халқи тоҷик мебошад, барои мо мерос мондааст. Вақте ки деҳқон аввалин донаҳои гандумро ба замин мепошад ва гандум хӯша мебарорад ва ордро омода менамоянд, дар вақти ҳамин ҳаракатҳои гандум, яъне вақте ки ҳаракатҳои деҳқон, вақте ки вай монда мешавад, барои вай ин суннат, яъне ин таоми миллиро пешниҳод менамоянд. بازار بودم شیرین جان، کجا بودی سکنه؟ بازار بودم شیرین جان. چیها چیها خریده ای؟ رومال نو خریده ایم. برای کی خریده ای؟ برای تو خریده ایم. برای کی خریده ای؟ برای تو خریده ایم. چی تو چی تو می پوشی؟ ایده ایده می پوشم. چی تو چی تو می نازی؟ نیده نیده می نازم. چی تو چی تو می نازی؟ نیده نیده می نازم. چی تو چی تو می نازی؟ نیده نیده می نازم. چی تو چی تو می نازی؟ نیده نیده می نازم. کجا بودی سکنه؟ بازار بودم شیرین جان. کجا بودی سکنه؟ بازار بودم شیرین جان. چیها چیها خریده ای؟ گوشواره نو خریده ایم. برای کی خریده ای؟ برای تو خریده ایم. برای کی خریده ای؟ برای تو خریده ایم. چی تو چی تو میندازی؟ ایده ایده میندازم. چی تو چی تو مینازی؟ نیده نیده مینازم. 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 کجا بودی سکنه؟ بازار بودم شیرین جان. کجا بودی سکنه؟ بازار بودم شیرین جان. چیها چیها خریده ای؟ کرته نو خریده ایم. برای کی خریده ای؟ برای تو خریده ایم. برای کی خریده ای؟ برای تو خریده ایم. چی تو چی تو می پوشی؟ ایده ایده می پوشم. چی تو چی تو می نازی؟ نیده نیده می نازم. چی تو چی تو می نازی؟ نیده نیده می نازم. چی تو چی تو می نازی؟ نیده نیده می نازم. چی تو چی تو می نازی؟ نیده نیده می نازم. کجا بودی سکنه؟ بازار بودم شیرین جان. کجا بودی سکنه؟ بازار بودم شیرین جان. چیها چیها خریده ای؟ نوشای نو خریده ایم. برای کی خریده ای؟ برای تو خریده ایم. برای کی خریده ای؟ برای تو خریده ایم. چی تو چی تو می پوشی؟ ایده ایده می پوشم. چی تو چی تو می نازی؟ نیده نیده می نازم. چی تو چی تو می نازی؟ نیده نیده می نازم. نیده نیده می نازم. نیده نیده می نازم. نیده نیده می نازم. Сайёҳии фарҳангӣ навъи сайёҳии бисёр шавқовар ва ҷолиб ба ҳисоб меравад. Сайёҳон ҳар ҷое ки раванд, аввал бо урфу одат ва анъанаҳои мардумӣ ошноӣ пайдо кардан мехоҳанд. Дар ҷаҳон ҳар як халқу миллатҳо кӯшиш мекунанд, ки расму оини гузаштагони хешро ҳифз намоянд ва онро барои наслҳои минбаъда мерос гузоранд. Тоҷикон, ки таърихи бою қадима ва анъанаву расму оини ҳазорсола, санъату ҳунари беназир ва гузаштаи пурифтихор доранд, дар самти ҷалби сайёҳон ба ин сарзамин ва рушди сайёҳии фарҳангӣ гомҳои устувор гузошта истоданд. Бале, ҷашни Наврӯз маҳз бо маросимҳои аҷибу дилнишинаш, бо хусусиятҳои хосу наҷибаш то ба замони мо расида, имрӯз мақоми ҷаҳониро касб кардааст. Як қатор анъанаҳое ҳастанд, ки дар ҷашни Наврӯз дар ин ё он гӯшаи диёр мардуми тоҷик онро ба таври худхос таҷлил мекунанд. Аз ҷумла баргузории намоишҳои ҳунарҳои мардумӣ, суманакпазӣ, бозиҳои варзишӣ ва садҳо дигар намуди онҳо. Меҳмони навбатии мо директори пажӯҳишгоҳи тадқиқотии фарҳанг ва иттилоот, фолклоршинос Абдуфаттоҳ Аминов мебошанд. Шуморо хушомадед мегӯем. Ташаккури зиёд. Хуб, мехостем роҷеъ ба вижагиҳои ҷашни Наврӯз, расму оин ва бозиҳои варзишие, ки дар минтақаҳои гуногуни мамлакат баргузор мешаваду диққати меҳмонону сайёҳони хориҷиро бештар ҷалб мекунад, маълумот медодед. Хуб, ташаккури зиёд. Суол бисёр бомаврид аст, зеро имрӯз ки Наврӯз ҳукми байналмилалӣ гирифтааст ва дар як қатор кишварҳои сайёра таҷлил мегардад, табиист, ки ҳар як халқу миллат ва ҳатто қавму оинҳои махсусе ҳастанд, ки дар доираи ҳамун имкониятҳои дар кишварашон буда Наврӯзро таҷлил мекунанд. Як аз рукнҳои асосӣ ва ҷалби дилхоҳ сайёҳи хориҷӣ, чун ҳар як кадоми он нозукӣ дорад, ҳамин бозиҳои варзишӣ буданд. Вақте мо бозиҳои варзишӣ мегӯем, бозиҳои варзишӣ ҳам бисёр васеъ ҳастанд. Он ҷо танҳо бозӣ не, он ҷо варзиши суннатӣ ҳам мегӯянд. Яъне бозӣ аз варзиш бо то як андоза фарқ дорад, зеро бозӣ як давраи хурдак аст. Гарчанде имрӯз футболро бозӣ мегӯянд ё дигарро бозӣ мегӯянд, инҳо бозӣ нестанд, аллакай инҳо шуғл ҳастанд, вале барои кӯдакон бозӣ бозӣ аст. Масалан, вақте кӯдакон дар арафаи ҷашни Наврӯз дар ҷои, масалан, серсабза менишинанд, байни якдигар бадиахонӣ мекунанд ё, фарз кардем, лику чилик дангалбозӣ мекунанд, инҳо сирф бозиҳои наврӯзӣ ҳастанд. Ва кӯдакон, ки дар кӯҳистон аз қадим аз барфҳои зиёд, ки дар хонаҳо торикӣ, ҳатто барқ набуд, бисёр хаста ва дилгир мешуданд, бесаброна мунтазир мешуданд рӯзи Наврӯзро, ки хурсандӣ мекарданд. Ва барои ҳамин, масалан, шунидани садои най, тақтақи дарвоза, гулгардонӣ аллакай илҳоми онҳоро тоза мекард. Бубинед, ки то имрӯз аз хун ба хун дар мо гузаштааст. Ҳамин охири моҳи феврал мешавад, чун ҷашни сада тавассути садову симо намоиш дода мешавад, аллакай садои най, ки аз қадимтарин мусиқии най, ин ҷалбкунандаи ҷашни Наврӯз буд, чун марди кӯҳистонӣ шояд рама дошт, гову гӯсфанд дошт, дигар барф зиёд буд, шояд барои мавсими зимистон камӣ мекард. Ӯ ҳам бесаброна интизор буд ва гӯсфандони худро ба ҷое, ки нав аз барф озод шудааст, чаронданӣ мебурд. Ва ҳамун садои наяш рамзи аз он буд, ки бояд мардум огоҳ шаванд, ки аллакай Наврӯз фаро расид. Яъне ҳама тайёр меданд. Ва то имрӯз бубинед, мо имрӯз шароит тамоман дигар аст, аксаран мардум ба чорводорӣ як тоифаи дигар аст, як тоифаи хурд аст, ё бозиҳо ҳам, масалан, як тоифаи дигар аст, аксаран шаҳрнишин ҳастанд ё ноҳия. Вақте ки садои най шунида мешавад, ба дилҳо фараҳ меояд, мо аллакай медонем, ки Наврӯз шуд. Яъне ҳамун хурсандиҳое, ки мардум бесаброна мунтазир мешуданд, имрӯз дар хуни мо ҳаст. Наврӯз моли мо аст. Ва дар қатори бозиҳо гуфтем, ки бозиҳо ба синну сол тақсим мешуданд. Бозиҳое буд, ки кӯдакон бозӣ мекарданд ва дар он кӯдакон, масалан, ҷинсият рол бозӣ намекард, хоҳ бача аст ё духтарбача, онҳо якҷоя бозӣ мекарданд, чун дар дили онҳо ҳоло меҳру муҳаббат нест, ишқ нест, дигару дигар. Онҳо тавам якҷоя бозӣ мекунанд, давакон мекунанд, сурхунакон мекунанд, баҷошавакон мекунанд, чашмпӯшакон мекунанд. Ин бозиҳое аст, ки онҳо фараҳ мекунанд, медаванд, яъне худашонро озод ҳис мекунанд, ки аллакай ҳаво дигар аст, рӯҳия дигар аст. Ва аммо оҳиста оҳиста аллакай дар синни сол дигар бозиҳо дигар мешавад. Масалан, гулдухтарон дар он маросиме, ки писарон буданд, якҷо набуд. Дар фарҳанги мардуми тоҷик онҳо ба ҳамдигар наздик буданд, наздик ба он хотире, ки яке дар як паҳлӯи базмгоҳ як гурӯҳи духтарон, фарз кардем, дар дигар тарафи базмгоҳ гурӯҳи ҷавонписарон буд. Вақте ки онҳо ба дуатан шеърхонӣ мекарданд, инҳо ба худ мегуфтанд, садои инҳо ба он гӯши онҳо мерасид. Рамзан ишқу ошиқӣ, ишқварзиё, шояд муҳаббат ба якдигар, самимият дошт, ки мегуфтанд, аммо ошкоро ин чиз баён намешуд. Бадиахонӣ ҳам дар ҳамин шакл буд. Ҷавонписарон, таваҷҷӯҳи тамоми деҳа, маҳалла, ноҳияҳо бар онҳо вобаста буд. Бозиҳои бисёр матонату ҷасорати онҳо буд, ки онҳо бояд барои ҳифзи ватани худ номуси маҳалли худро бояд боло мебардоштанд. Барои онҳо ҷанг набуд, чун арафаи Наврӯз аст. Онҳо барои ҳифзи сарҳад, барои, масалан, вақте гӯштин мешавад, як паҳлавон номбардори деҳаи худ мешавад, ҳамеша омодагӣ медиданд, барои он тамоми дорои худро сарф мекарданд. Хуб, яъне бозиҳо буд: гӯштингирӣ, хуб, найзазанӣ аз болои асп ба хотири ҳифзи мамлакат, яъне аз болои асп асп медавид, онҳо чизе нишон мегирифтанд, найза мезаданд. Бояд ки ин маҳоратро ҳар як ҷавон метавонист. Хуб, баъдтар, масалан, бозии чавгонбозӣ буд, ки дар ду шакл: чавгони пиёда Ки яке, масалан, болои сабза ҳамун чӯбдасту тӯбҳои махсуси гӯй ном дошт, онҳо чавгонбозӣ мекарданд. Ва шакли дигараш чавгони аспакӣ буд, яъне аз болои асп шашнафарӣ тақсим шуда чавгонбозӣ мекарданд. Созмон додани онҳо дар ин шабу рӯз, ман фикр мекунам, айни муддаост, чун сайёҳон бештар ба чизҳои табиӣ рӯ меоранд, ҳеҷ гоҳ онҳо ба сохтакорӣ дида намедиҳанд. Дар дилхоҳ наврӯзгоҳҳои мо гӯштин, вақте гӯштин созмон дода мешавад, ин сохтакорӣ нест, яъне гӯштин воқеан гӯштин аст, эҳтиром аст, якдигарро ба оғӯш мегиранд. Бибинед, ки дар аввали гӯштин ҳам аввал тариқи рамзӣ ду мӯйсафед ба саҳна мебароянд. Мешавад, ки якбора оғоз кард, аммо мӯйсафедон эҳтиромро ба мардум нишон медиҳанд ва мегӯянд, ки ин ҷанг нест, ин дар дил кина гирифтан нест, шумо бояд анам хел хурсанд бошед, анам хел чолок бошед, анам хел якдигарро эҳтиром кунед, новобаста аз он ки зур меоед ё ки мағлуб мешавед. Яъне ин рамзҳо то имрӯз иҷро мешавад ва барои хориҷиён бисёр ҷолиб аст ин чизҳоро дидан. Ва барои ҳамин онҳо кӯшиш мекунанд, ки дар идгоҳҳои мо, дар сайргоҳҳои мо зиёд бошанд. Ва фикр мекунам, ки эҳё кардани анъанаҳои миллӣ, бозиҳои варзишӣ, тамоми расму русуми дохили наврӯзе, ки дар дохили ҳар кадом ҷанбаи башардӯстона, эҳтироми якдигар, аз ҳама муҳим, ки наврӯз худаш, фалсафаи наврӯз аслан адолат аст, баробарӣ аст. Мо медонем, ки шоҳ Ҷамшед адолатро барпо кард, наврӯзро эълон кард. Яъне ба ҳамин хотир мо бояд, ки аз пайи сулҳ бошем ва таманно кунем, ки дар тамоми сайёра сулҳ бошад, чун наврӯзи мо дар дилҳо кинаҳо набошад. Ташаккури зиёд барои як суҳбати гарму самимӣ. Мо низ таманнои онро дорем, ки дар Тоҷикистон ҳамеша сулҳу амонӣ пойдор бошад. Бори дигар хуш омадед ба барномаи идонаи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Саломат бошед. Тарғибу ташвиқи табиати зебо ва обу ҳавои мусоиди Тоҷикистон тавассути суруду таронаҳои мардумӣ ва навозишҳои форам дар фарҳанги миллати тоҷик маъмул мебошад ва маҳз бо ҳамин роҳ имкон пайдо мегардад, ки таваҷҷӯҳи сайёҳон ба ин сарзамини биҳиштосо бештар ҷалб карда шавад. Минтақаи Ҳисори Тоҷикистон аз қадимулайём макони фарҳангу ҳунар ва маданияту маърифат буду шумораи зиёди олимону донишмандон, санъаткорони номиву дӯстдорони каломи бадеъро дар худ парвариш намудааст. Имрӯз ҳам мардуми ин гӯшаи мамлакати биҳиштосои мо бо такя ба санъату ҳунар ва илму фазилати баланди гузаштаи худ, расму оини неку ибратомӯзи миллат, аз ҷумла анъанаҳои наврӯзиро ҳифз намудаву баҳри ривоҷу равнақи ҳар як ҷузъи ин фарҳанги воло талош доранд. Ҳоло ҳамкорони мо иштирокчии тантанаҳои наврӯзии шаҳрҳои Ҳисору Турсунзода ва ноҳияи Шаҳри Нав мебошанд. Инак иртибот мегирем ва мебинем, ки Наврӯз дар кадом манзараи зебое аз ин минтақа таҷлил шуда истодааст. Дуруд мегӯем ба шумо, ҳамкасбони гиромӣ ва тамошобинону ҳаводорони барномаҳои телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Айни замон мо дар мавзеи Қаратоғи шаҳри Турсунзода қарор дорем ва ин ҷо табиат басо зебост ва барои сайру тамошо мусоид мебошад. Бо истифода аз ҳавои зебои баҳорӣ мо ҳам ҳамроҳи сарояндагону навозандагони ансамблҳои этнографии шаҳрҳои Ҳисору Турсунзода ва ноҳияи Шаҳринав, ҳамчунин як гурӯҳ ҳунармандони чирадасти ин шаҳру ноҳияҳо ин мавзеъро интихоб намудем ва дар ин ҷо айни замон сайру тамошо карда бо шумо дар тамос ҳастем. Шумо ки ҳунармандони ансамбли фолклорӣ этнографии бобоҷонҳои шаҳри Ҳисор аз шаҳри бостонии Ҳисор ба ин табиати зебо, ба диёри зебоманзари Қаратоғ омадаед, чӣ таассурот доред? Табиат то кадом андоза ба шумо писанд омад ва аз ҳамин маҳфили имрӯза, яъне сайёҳати наврӯзие, ки бо ҳам гузаронида истодаем, то кадом андоза қаноатманд ҳастед? Бовар мекунед, чунон мо як баҳравар шудем, як ҳаловат бурдем, як ҳамин гумон кардем, ки мо 18 сола шудем. Ин табиати зебоя бинед, ин дашту биёбону кӯҳу гулҳои дарахтҳо, умуман ба ҳар атрофе ки назар мекунед, ҷавониро мебинед, ҷавониро мебинед, дарёи равон, ҳамаи табиат зебову ва бедор шудагӣ. Аз он ҷумла ин бобоҷонҳо ҳам дар ин рӯза маҳфил бедор шуданд, бедор шуда, бовар кунед, як ҷон гирифтем. Хуб, ин лаҳза аз анамин анъанаҳои мардумӣ чӣ пешкаш карда метавонед? Як ҳамин анъанаи халқӣ, ҳамин тезгӯяк буд миёни мардум. Мо ҳаминҷо ҳозир аз ҳамин бобои Шоҳмуҳаммадҷон хоҳиш мекунем, ки ана ҳамин як лаҳзаҳои тезгӯякро ҳамин кас ба самъи мо шумо расонад. Калие. Дӯш сармаст саҳаргаҳ шуда будам, ки сарву қаде лоларухе ҳуру пари лабшакаре симинбаре турфа нигоре, ки хиромидану рафтору шакархандаву гуфтору чашмаш ба фузун ҳарак аз инҳо ва ҷудоӣ биравояд зи ошиқ дилу ҷонро. Гуфтам: эй ҷони ҷаҳон, сарви равон, мӯрумиён, пистадаҳон, абрукамон, сарви қадамҳои ту созам, агар аз роҳи яқин банданавозӣ бикунӣ, бас сару чашмам қадаре ранҷа намоӣ, ки бояд боиси хушҳолию фархундагию айни сарафрозӣ мухлиси дерини шуморо. Раҳмат, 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 раҳмат. Васфи диёр бо суруд ва таронаҳои зебо мебошад ва ҳамин омил восита ҳам шуда метавонад, ки сайёҳон ба кишвари мо, ба мамлакати мо таваҷҷӯҳ карда бошанд ва албатта ташриф оранд. Шумо ин лаҳза ягон суруде метавонед пешкаш карда бошед, ки табиати зебои мамлакатро инъикос намояд ва ҳамчунин сайёҳонро ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷалб намояд? Баъд ҳамин як шеъри бо номи «Биё сайёҳ» илҳом омаду мо болои коғаз ба қалам кашидем ва ҳамин ҳамроҳи бобоҷонҳо ҳамина ба оҳанг даровардем. Ба мардум вақте ки ҳамина пешкаш кардем, хеле мақбули тамошобинон шуд ва имрӯзам ҳамин рости гап. Дил ҷӯш зада истодааст, ки боз ҳамун суруда дар ҳамин табиати зебо ба мардум муаррифӣ кунем, то ки мардум аз ин табиати зебои Тоҷикистон баҳравар шаванд ва сайёҳҳо боз таваҷҷӯҳшон ба ин мулки биҳиштосо зиёдтар шавад. Ва боз мо талаби он ва орзуи он дорем, ки сайёҳҳо ба мулки мо баъди ин сурудҳои мо боз зиёдтар биёянд. Марҳамат бошад, марҳамат, суруд дар иҷрои Ин кас шоир Ямохӣ. Марҳамат, марҳамат, бинандагони гиромӣ, ин лаҳза суруди ансамбли фолклории этнографии бобоҷонҳои шаҳри Ҳисорро таҳти номи «Биё сайёҳ» мешунавем. Марҳамат. Хуш омадед бар диёри биҳишт осои хуршедӣ. Аз қадами некатон сарафрозем. Чуноне ки дар урфият мегӯянд, меҳмон атои худост. Хуш омадед, ки хушем зи омаданатон. Ҳазор ҷони гиромӣ фидои ҳар қадаматон. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, бишав аз мулки мо огоҳ. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, бишав аз мулки мо огоҳ. Дар ин хоки биҳишт осо биё бисар тамошогоҳ. Дар ин хоки биҳишт осо биё бисар тамошогоҳ. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, хуш омадӣ, биё сайёҳ. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, хуш омадӣ, биё сайёҳ. Биё бар қалъаи Ҳисор, зи таърихаш бишав огаҳ. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, хуш омадӣ, биё сайёҳ. Биё бар қалъаи Ҳисор, зи таърихаш бишав огаҳ. Ҳунармандони соҳибкор ҳаловат мебарӣ ова. Ҳунармандони соҳибкор ҳаловат мебарӣ ова. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, хуш омадӣ, биё сайёҳ. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, хуш омадӣ, биё сайёҳ. Дар ин хоки биҳишт осо биё бисар тамошогоҳ. Дар ин хоки биҳишт осо биё бисар тамошогоҳ. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, хуш омадӣ, биё сайёҳ. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, хуш омадӣ, биё сайёҳ. Михоҳӣ гар ту осоиш, бирав бар шом бари якдам. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, хуш омадӣ, биё сайёҳ. Михоҳӣ гар ту осоиш, бирав бар шом бари якдам. Аҷаб оби шифо бахше шавад бар дарди ту дармон. Аҷаб оби шифо бахше шавад бар дарди ту дармон. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, хуш омадӣ, биё сайёҳ. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, хуш омадӣ, биё сайёҳ. Дар ин хоки биҳишт осо биё бисар тамошогоҳ. Дар ин хоки биҳишт осо биё бисар тамошогоҳ. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, хуш омадӣ, биё сайёҳ. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, хуш омадӣ, биё сайёҳ. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, биё бар соҳили Чангол, бинӯш як қатраи обаш. Ҷонай, чӣ лаззат мебарӣ ҷоно аз ин оби мусаффояш. Чӣ лаззат мебарӣ ҷоно аз ин оби мусаффояш. Тамошои Ҳисор кардӣ, ая сайёҳи пуртадбир. Биё сайёҳ, биё сайёҳ, хуш омадӣ, биё сайёҳ. Тамошои Ҳисор кардӣ, ая сайёҳи пуртадбир. Расидӣ бар диёри хеш, бимонад ин туро хотир. Расидӣ бар диёри хеш, бимонад ин туро хотир. Биё Биё саё, биё саё, хуш омадӣ, биё саё. Биё саё, биё саё, хуш омадӣ, биё саё. Дар ин хоки биҳишт осо, биё бисар тамошогоҳ. Дар ин хоки биҳишт осо, биё бисар тамошогоҳ. Биё саё, биё саё, хуш омадӣ, биё саё. Биё саё, биё саё, хуш омадӣ, биё саё. Хуш омадӣ, биё саё, хуш омадӣ, биё саё. Хуш омадӣ, биё саё, хуш омадӣ, биё саё. Хуш омадӣ, биё саё. Зери навозишҳои форам ва суруду таронаҳои дилнишин гумонам кадбонуҳо ҳам хӯроку хӯришҳои лазиз омода намуданд. Хеле болаззат. Ва мебинем, ки кадбонуи дигари мо инҷо чӣ омода карда истода бошанд. Чӣ хӯрок аст ва чӣ гуна омода шуд? Чӣ маҳсулот истифода кардед? Хӯроки мо омоч ном дорад. Ин асосан дар баҳор пухта мешавад. Омочи ба шир аз гиёҳҳои баҳорӣ тайёр карда мешавад. Кадом намуди гиёҳҳо ҳамроҳ мекунед дар инҷа? Пудина, ҷағҷағ, боз метавонем райҳон ҳамроҳ кунем. Ҳоло омода аст хӯрок? Хуб, метавонед бардоред. Барои он ки шир набурад, мо каме намакро баъди тайёр шудан илова мекунем. Барои он ки қаблан намак андохтан лозим нест? Барои он ки шири мо вайрон мешавад. Барои вайрон нашуданаш барои вайрон нашуданаш мо баъдтар меандозем намакро. Хуб, бинандагони гиромӣ, омочи ба шири кадбону аз деҳаи Қаратоғ омода гардид ва ин лаҳза маззаашро мечашем. Омочи ба шири омоданамудаи кадбону аз деҳаи Қаратоғи шаҳри Турсунзода Нигина бисёр болаззат аст. Ин саёҳати зебову хотирмони наврӯзии мардуми сарбаланду ҳунарманди минтақаи Ҳисори Тоҷикистон аст, ки мо дар он иштирок дорем.